لا أنصح أحدا أن يخرج للغرب إلا إذا كان محصنا في دينه محصنا. السلام عليكم. салом ва раҳмати аллоҳ бар шумо бод. вақте хурдсол будам ва дар бистар хобида пеш аз хоб рафтан ба худ савол медодам: магар барои ҳар чиз як офаридгор нест? пас офаридгорро кӣ офаридааст? сипас ҳис мекардам ки чунин суол кардан дуруст нест ва касе аз атрофиёнам ҳатто ҷуръат намекарданд дар бораи он фикр кунанд. вақте ба воя расидам фаҳмидам ки бисёриҳо ин саволро медиҳанд. ҳатто фаҳмидам ки паёмбари худо саллаллоҳу алайҳи васаллам пешакӣ хабар доданд ки аксарият аз мардум чунин савол медиҳанд ва роҳеро нишон доданд ки чӣ гуна бояд бо чунин савол бархӯрд кард. аввалан ин суол чӣ тавр ба миён омад? он аз иштибоҳ дар фаҳми қоида сар мезанад. мардум гумон мекунанд ки қоидаи дуруст чунин аст: ҳар чиз сабабе дорад ва ҳар мавҷудоти офаридгор. аммо дар асл қоидаи дуруст чунин аст: ҳар чизе ки рӯй медиҳад сабабе дорад ва ҳар махлуқоти офаридгор. ҳар чизе ки рӯй медиҳад ҳодиса, яъне чизе аст ки оғоз дорад ва аз нестӣ ба вуҷуд омадааст. пас ҳар чизе ки оғоз дорад ҳатман сабабе дорад ки онро аз нестӣ ба вуҷуд овардааст. гиёҳҳоро кӣ сабзонид? борон. кӣ боронро фуровард? абрҳо. кӣ абрҳоро ба вуҷуд овард? бухор. бухор аз куҷо пайдо шуд? аз баҳрҳо. баҳрҳоро кӣ офарид? аллоҳ. пас аллоҳро кӣ офарид? ҳеҷ кас, зеро ӯ сабаби аввалин аст, яъне ӯ сабаб надорад. чаро? агар ту бигӯӣ ки ӯро дигаре офаридааст, пас суол пайдо мешавад: он офаридгорро кӣ офаридааст? ва ҳамин тавр ин суол охир надорад. ин ба занҷири беинтиҳои сабабҳо мерасонад ки ақл онро ғайриимкон мешуморад. зеро агар чизҳо дар асоси чунин занҷири беохир офарида мешуданд, ҳеҷ гоҳ офариниш ба вуқӯъ намепайваст. мо дар бахши гузашта асирро мисол оварда будем ки озод намешавад то он даме ки сарбоз амр нагирад ва фармондеҳ низ аз фармондеҳи дигар ва ҳамин тавр то бе интиҳо. ин асир ҳеҷ гоҳ озод намешавад. агар мо бубинем ки ӯ озод шудааст, пас медонем ки занҷир дар назди касе ки амр дод бидуни интизори фармон аз болотар қатъ шудааст. мисоли дигар, агар ба хонаи дароӣ ва аз остона ба чароғи овезон нигарӣ ки бо занҷир овезон аст, аммо намебинӣ занҷир аз куҷо оғоз меёбад, ту бо итминон мегӯӣ ки он ба шифт пайваст аст, вагарна чароғ меафтад. ҳеҷ гоҳ қабул намекунӣ ки занҷири чароғ охир надорад. аз ин рӯ суоли худоро кӣ офаридааст суоли ғалат аст, зеро ба ақл мухолифат дорад. ақл мегӯяд, агар коинот офарида шуда бошад, пас бояд офаридгоре вуҷуд дошта бошад ки офарида нашудааст. агар ту бигӯӣ сабаби аввалро кӣ офаридааст, пас он дигар аввал шуда наметавонад, ӯ сабаби дуюм мешавад. бинобар ин қонуни сабабият танҳо ба чизҳои рӯйдода ҳодисаҳо татбиқ мешавад. агар ту ба ҳуҷраат дароӣ ва бубинӣ ки ҷои кати ту дигар шудааст, мепурсӣ ки ҷои онро кӣ иваз кард, зеро тағйир додан ҳодиса аст. аммо агар ту дароӣ ва бубинӣ ки кати ту дар ҷои худ қарор дорад, суоли ту кӣ онро дар ҷои худ нигоҳ дошт суоли хандаовар аст, зеро боқӣ мондан ҳодиса нест ки барои он сабаб лозим бошад. офаридгор чун сабаби аввал аст, ҳодиса нест, то сабабе дошта бошад. ӯ берун аз чаҳорчӯбаи модда ва қонунҳои он аст ки худ онҳоро офаридааст. агар ту лухтакеро бубинӣ ки бо ресмонҳо ҷунбонида мешавад, ту медонӣ ки шахси паси парда онро ҷунбонда истодааст. оё суол мекунӣ ки ресмонҳоро кӣ меҷунбонад? агар ту нонеро бубинӣ ва бидонӣ ки онро нонпаз тайёр кардааст, оё суол мекунӣ ки нонро кӣ пухтааст? албатта на. ин саволи хандаовар ва ғалат аст. чаро? зеро офаридашавӣ ба махлуқон хос аст ва наметавон онро ба холиқ, яъне офаридгор нисбат дод. суоли худоро кӣ офаридааст мисли суоли дарозии ҷониби чоруми сегона чанд аст мебошад ки он суоли ахмақона ва беасос аст. ё мисли он ки бигӯӣ кӣ офаридааст касеро ки ҳеҷ кас ӯро наофаридааст, ё кӣ пештар аз он зоте буд ки ибтидо надорад. пас ҷавоб чунин аст: худо офаридгорест ки аз тарафи дигаре офарида нашудааст. агар ӯро офаридгоре мебуд, пас ӯ на холиқ балки махлуқ мебуд. ин суоли душвор нест ва шариат аз он наметарсад. паёмбари аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам пешакӣ хабар доданд ки
чунин савол ба зеҳнҳои инсонҳо меояд ва ба мо роҳ нишон доданд. дар ҳадисе ки бухорӣ ва муслим бароварданд, паёнбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: шайтон ба яке аз шумо меояд ва мегӯяд: инро кӣ офарид, онро кӣ офарид? ва дар давом мегӯяд: пас парвардигори туро кӣ офаридааст? агар кор то ба ин расид, паноҳ бихоҳед аз худо ва чунин фикрро тарк кунед. яъне ин маънои онро дорад ки чунин занҷири суолҳоро давом надиҳед. оё ин маҳдудсозии ақл аст? На, балки ин мавқеи дурусти ақл аст. чаро? зеро суоли худовандро кӣ офаридааст ба аксиомаҳои ақлии мухолиф аст. ин аксиомаҳо асосиянд ки инсон бар онҳо такя мекунад, на чизҳое ки бар он далел талаб шавад. касе ки ин саволҳоро медиҳад, мисли касест ки мегӯяд: ман маълумоти фитрии заруриро рад мекунам, пас бояд инҷо истад, вагарна ӯ ба ақли худ хиёнат мекунад. аз ин рӯ дар ҳадиси дигар паёнбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба касе ки чунин савол ба зеҳнаш меояд, фармуданд ки бигӯяд: худо ягона аст, худо бениёз аст, ӯ на зоида аст ва на зоида шудааст ва барои ӯ ҳеҷ ҳамтоӣ нест. яъне ман имон дорам ки худо ҳодиса нест ки оғоз дошта бошад, ӯ зоида нашудааст то ибтидоӣ дошта бошад ва ҳеҷ кас ё чиз ба ӯ монанд нест. пас ӯ берун аз махлуқот аст ва ба онҳо шабоҳат надорад ки гӯё барои ӯ ҳам офаридгорӣ лозим бошад. бинобар ин савол аз асос ғалат аст. аммо ту мегӯӣ: ин савол ба сарам меояд, ҳарчанд медонам ки нодуруст аст. хуб, пас ин васваса аст ва бо он бояд мисли васвасаи таҳорат ва намоз бархӯрд кард. агар ту аз васваса ранҷ мебарӣ, шайтон туро ба шубҳакунӣ водор месозад. оё дастатро шустӣ ё на? нияти намоз кардӣ ё на? такбирро дуруст гуфтӣ ё на? ҳарчанд ҳамаи инҳо амалҳои воқеӣ мебошанд ва барои онҳо далел лозим нест, вале ту боз ҳам шубҳа мекунӣ. пас чӣ бояд кард? ба далелу бурҳон муроҷиат кунӣ? на, ба сӯи Аллоҳ аз шайтон паноҳ биҷӯй ва дар ин хусус фикр макун. ҳамин тавр бо суоли худоро кӣ офаридааст, ҳамин гуна бархӯрд намо. дар охир, саволи худоро кӣ офаридааст аксаран аз ҷониби атеистҳо ҳамчун шубҳа ба имони мо оварда мешавад, зеро онҳо ибтидои худоро намепазиранд. ба ӯ бигӯ: оё ту бовар дорӣ ки коинот оғоз дорад? агар гӯяд бале, пас ба ақлу мантиқ равшан аст ки барои ҳар оғоз сабабе ҳасту офаридгор. агар гӯяд на, коинот азалӣ аст, пас бигӯ: чаро ту аз азалии худо эрод мегирӣ, вале ба азалии коинот бовар дорӣ? яъне ту худ ба худ мухолифат мекунӣ. масъала ба худи азалият мухолиф будан нест, балки ба азалии холиқ мухолифӣ кардан аст, ки бо илму ирода ва ҳикмат коинотро офарид ва нишонаҳои он дар ҳар ҷо ошкор аст. аммо ту азалии коинотро бидуни офаридгор қабул мекунӣ, коиноте ки на ирода дорад, на илм ва на ҳикмат. бигзор онҳо дар ғафлату гумроҳиашон боқӣ бимонанд. وتقول بأزلية كون هكذا بلا موجد، كون لا إرادة له ولا علم ولا حكمة، ثم ذرهم في طغيانهم يعمهون. والسلام عليكم ورحمة الله. тамошобинони гиромӣ, агар хоҳед ки наворҳои мо зуд бароянд, пас зер кардани тугмачаи лайкро фаромӯш накунед. албатта ба шабакаи мо обуна шавед ва наворҳои моро ба дигарон расонед, зеро расонанда мисли амалкунанда соҳиби мукофот мегардад.